автобуси мусофиркаш аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Ваҳдат дар 20 дақиқа бо суръати миёнаи 15 метр тақсими сония рафта расид. Масофаи миёнаи байни ин шаҳрҳо чӣ қадар аст? Барои ҳалли ин масъала албатта аз формулаи суръати миёна истифода мебарем. Суръати миёна баробар аст ба суръат баробар аст ба роҳи байни масофаи байни шаҳрҳо тақсими вақте ки ана ҳамин автобуси мусофиркаш аз шаҳри Душанбе ба шаҳри Ваҳдат мерасад. Ва албатта дар ин ҷо биёед пеш аз ҳама додаҳоро тартиб медиҳем. Дар ин ҷо дода шуда аст, менависем. дода шуда аст вақти мо 20 дақиқа мебошад, т баробар аст ба 20 дақиқа ва инро мо ба сония мегардонем. барои ин 20-ро мо ба 60 зарб мекунем, чунки 1 дақиқа 60 сония мебошад. 20 зарби 6 ин мешавад 1200 сония. 2 кара 6 12 1200 сония. ва суръати ҳаракати автобус бошад 15 метр тақсими сония. мо бояд масофаи байни шаҳрҳоро ёбем, яъне s-ро ёбем. пас аз формулаи суръат истифода мебарем. барои ёфтани s мо бояд v ва t-ро зарб кунем. яъне агар номаълуми мо дар боло бошад, мо бояд ҳарду ин аъзоҳоро ба ҳамдигар зарб кунем. s баробар аст ба v зарби t. қиматҳои ададиро мегузорем. s баробар аст ба биёед инҷо идома медиҳам. s баробар аст ба v мо 15 метр тақсими сония зарби t мо 1200 сония. сонияҳо ихтисор мешаванд. ҷавоби мо мемонад ки 18000 метр. агар зарб кунем ки ин мешавад 18 километр. яъне масофаи миёнаи байни шаҳрҳои Ваҳдат ва Душанбе тақрибан ба 18 километр баробар будааст.